ин хӯроки миллии тоҷикиро ба ман модарам ёд додааст. Ман 4 писар дорам. Далдаро бениҳоят нағз мебинанд. Мегӯянд модарҷон ба мо фақат далда кунед, он ки мо ҳамин далдаро нағз мебинем. ассалому алайкум. Ман Назирмадова Фирӯза аз шаҳри бостонии Кӯлоб ҳастам. Имрӯз ман ба шумо хӯроки қадимаи тоҷиконаи ба номи далда тайёр мекунам, ки дар ин хӯроки миллии тоҷикӣ чиҳо сарф мешавад. аввал гандумро куфта, гандумро куфта, баъд дар дег меандозему, баъд лӯбияшро меандозему, нахуташро. баъди инҳо ҷӯшидан, баъд сабзавоташро реза мекунем. барои далдамон бо лаззат омадан пиёз меандозем. ин хӯроки миллии тоҷикиро ба ман модарам ёд додааст, ки аввалин бор дар хона ин хӯроки миллии тоҷикиро пухта дугонаҳоямро фаёрот кардам. онҳо омадан хӯрдану гуфтанд: о, ин қадар хӯроки болаззат, хӯроки баҳорӣ. ман 4 писар дорам. ҳамин далдаро бениҳоят нағз мебинанд. мегӯянд модарҷон ба мо фақат далда кунед, он ки мо ҳамин далдаро нағз мебинем. лӯби нахудро ман пештакӣ ҷӯшондам. лӯбию нахудро тавсия медиҳам, ки 2 соат меҷӯшонем. меравем ҳоло ба сари дег шурӯъ мекунем. далдаро меҷӯшонем. ҳозир мо обро андохта гандуми куфташудаамонро, лӯби ҷӯшондагиамонро, нахудро андохта, далдаи мо ҳамаи чизҳояш тайёр дар муддати 1 соат мешавад. ина ҳоло ҷӯшида истодааст. нахудҳояш пухта истода, лӯбиҳояш, гандумаш. далдаи моно бинем, ко намакаш чӣ хел бошад. бомазза омадааст, намакаш фасон. далдамон ҷӯшида истодааст. мо алафҳояшро мепартоем. бо пиёзҳои далдаро мепартоем. 1 соат ина гузашту, далдаи мо тайёр шуд. ина озир 3 минути дига ҷӯшад. дар табақ мебардоремаш. дар болояш чака меандозем.
این دلده ما تیار شد. مرحمت با اشتیای تام.